латукуби шадиди теъдоди зиёде аз донишҷӯёни тоҷик аз тарафи омони Русия. эълони қарзи билоивази Чин ба Тоҷикистон. тавозуни манфии содироти Тоҷикистон дар баробари воридот аз хориҷ. коршиноси рус мегӯяд таҳримҳои амрикову аврупо барои Тоҷикистон муассир нахоҳад буд. идея аз донишҷӯёни тоҷики муқими Русия аз тарафи нерӯҳои омони ин кишвар шадидан латукуб шудаанд. ба иттилои Радио Озодӣ, нерӯҳои басиҷи вижаи Русия бархе аз донишҷӯёни тоҷики донишгоҳи камсамоли лаби амури вилояти Хабарови ин кишварро шадидан латукуб кардаанд. бар асари ин латукуб 15 нафар аз ин донишҷӯён ба сурати ҷиддӣ маҷрӯҳ шуданд ва идея аз эшон ба ҷарроҳӣ низ ниёз доранд. ин иттифоқ дар субҳи 19 майи имсол замоне сурат гирифтааст, ки донишҷӯён барои ба дарс рафтан омода мешуданд. яке аз ин донишҷӯён бидуни зикри номаш дар суҳбат бо манбаъ гуфтааст, нерӯҳои басиҷи вижа ё омон ҳамроҳ бо кормандони хадамоти нерӯҳои федералии Русия ба хобгоҳ омада, дурбинҳои хобгоҳро хомӯш карданд ва онҳоро мавриди латукуб қарор доданд. ин донишҷӯён гуфтаанд, дар ҳоле ки ҳеҷ нафаре аз онҳо амали хилофи қонун содир накарда буд, аммо ҳар нафаре дар зимни ин амалиёти полис ҷӯёи сабаби латукуби донишҷӯён мешуд, боз ҳам бештар мавриди зарбу шатм қарор мегирифт. ин донишҷӯён дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфтаанд, ин нерӯи полиси рус ки мусаллаҳ буданд, танҳо донишҷӯёни тоҷикистонии муқими хобгоҳро ҳадаф қарор доданд. мудирияти хобгоҳ низ дар робита ба ин амал ва тарзи бархурди нерӯҳои полиси рус бо донишҷӯёни тоҷик изҳори беиттилоӣ кардааст. ин донишҷӯён гуфтанд, барои бори аввал буд ки ба чунин бархурд рӯбарӯ шуданд, ҳоло он ки қаблан мавориде аз санҷишҳои полисро гузашта буданд, аммо чунин рафторро дар нисбаташон таҷриба накарда буданд. ба иддаои донишҷӯён, чун дар пайи ин рейд ки телефонҳои дастии онҳо ғасб шуда буд, баъди бозпас гирифтани телефонҳояшон дар 20 май бо сафорати Тоҷикистон дар Русия тамос гирифтанд, аммо мақомоти сафорат ба далели рӯзи корӣ набудани 20 май гуфтанд, бо онҳо тамос хоҳанд гирифт, ки то ҳанӯз бо донишҷӯён занг назадаанд. бояд гуфт 19 май айнан дар субҳе ки донишҷӯён латукуб шуданд, видеое аз муроҷиати сокинони маҳаллаи южнии ҳавзаи шаҳри Котелники вилояти Москав ба раисҷумҳури Русия расонаӣ шуд, ки ин сокинон таи он муроҷиат ба Владимир Путин иддао намуданд, тоҷикони муҳоҷир дар маҳалли зисти онҳо анклава ташкил карданд ва ба ин хотир онҳо метарсанд, ки гаштугузори озод дар ин минтақа дошта бошанд. зимнан пас аз ин муроҷиат аз баргузории рейдҳои полис дар ин минтақа низ видеоҳое ба нашр расид, ки нерӯҳои вижаи полиси Русия муҳоҷиронеро таъқиб менамояд. аммо бо вуҷуди ин ҳама, чун ҳамеша мақомоти Тоҷикистон дар ин хусус иттилоъ ё вокуниши расмиеро расонаӣ накарданд. аммо бо вуҷуди ин ҳама, чун ҳамеша мақомоти Тоҷикистон дар ин хусус иттилоъ ё вокуниши расмиеро расонаӣ накарданд. мақомоти Тоҷикистон аз ироаи як кӯмаки билоивази 400 миллион юании Чин ба Тоҷикистон хабар доданд, ки ҳудуди 57 миллион доллар гуфта мешавад. вазорати адлияи Тоҷикистон гуфтааст, лоиҳаи ин созишнома дар баробари 12 қарордоди дигари ҳамкориҳои дуҷониба рӯзи панҷшанбеи ҳафтаи гузашта дар Пекин пас аз мулоқоту гуфтушунидҳои сатҳи баланди миёни Тоҷикистон ва Чин ба имзо расид. дар лоиҳа гуфта мешавад, ин кӯмак бо дархости ҳукумати Тоҷикистон барои иҷрои тарҳҳои мувофиқашудаи тарафҳо ихтисос меёбад. дар ин иттилоия омадааст, шартҳои мушаххас барои лоиҳаҳо дар созишномаҳои иловагӣ, ки аз ҷониби тарафҳо имзо мешаванд, пешбинӣ карда мешавад. дар он ҳамчунин гуфта мешавад, бонки миллии Тоҷикистон ва бонки давлатии рушди Чин барои ироаи кӯмакҳои молиявии бебозгашт мутақобилан суратҳисобҳои бефоиз ва ғайри харҷӣ боз менамояд. бар асоси лоиҳаи ин созишнома, ҳангоми истифодаи кӯмаки молиявии ройгон, тартиби пешбурди суратҳисобҳо мувофиқи тартиб ва қоидаҳои бонки давлатии рушди Чин амалӣ карда мешавад ва бонкҳо дар бораи ҳолати суратҳисобҳо ба тарафҳо ҳисоб
ҳисобот медиҳанд. кӯмаки билоивазии навбатии чин ба тоҷикистон дар ҳолест ки гуфта мешавад бештаре аз қарзҳои хориҷии душанбе марбути пекин ҳастанд. ба унвони мисол аввали соли 2023 қарзи хориҷии тоҷикистон 3.2 миллиард долларро ташкил дода буд. аз ин ҳудуд 2 миллиард доллар ба чин рост меояд. дар ҳамин ҳол чунин вобастагии тоҷикистон аз қарзҳои як кишвар бахусус чинро коршиносон барои истиқлоли ҷумҳурӣ хатарнок арзёбӣ менамоянд. дар ҳоле ҳукумати тоҷикистон аз пешрафти иқтисод, сохти корхонаву иншооти зиёд ва дигар пешравиҳои назаррас лоф мезанад ки фарқи воридот аз содироти кишвар ба 4 баробар расидааст. қаблан ин таносуб аз 2.5 то 3.3 баробарро ташкил медиҳад. тибқи додаҳои агентии омор дар 4 моҳаи аввали соли ҷорӣ ҳаҷми додугирифти молии тоҷикистон бо хориҷ 2.1 миллиард доллар будааст, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 67.2 миллиард доллар камтар гуфта мешавад. дар ҳамин ҳол коҳиши аслӣ дар ҳаҷми гардиши молу маҳсулот асосан ба содирот рабт гирифта ки аз 1/3 ҳиссаи он аз даст рафтааст. тоҷикистон дар ин давра дар ҳаҷми 435 миллион доллар содирот дошта, ки нисбати 4 моҳаи аввали соли гузашта 214 миллион доллар ё 33.2% камтар аст. тоҷикистон асосан маҳсулоти хому, нимахом ва минералӣ ки барқ низ шомили он аст содир мекунад. коҳиши қобили мулоҳизаи содироти онҳо фарқи содироти воридотро ба сатҳи рекордӣ расонидааст. омор дар 4 моҳаи аввал аз коҳиши содироти пахта, нерӯи барқ ва алюминий низ ҳикоят мекунад. дар натиҷа ҳаҷми гардиши мол бо Ӯзбекистон, ки яке аз харидорони аслии пахта ва барқи тоҷикистон маҳсуб мешуд ва солҳои охир тиҷорат бо ин ҳамсоя кишвар бо суръат боло мерафт, якбора 25.7% коҳиш ёфтааст. дар натиҷаи коҳиши содирот, воридот ҳам ки бахши аз маблағаш аз ҳисоби содирот таъмин мешавад, 9.5% коҳиш ёфтааст. ҳаҷми воридот дар ин муддат ҳудуди 1.7 миллиард долларро ташкил дода, ки дар натиҷа тавозуни манфии савдои хориҷӣ ба 1.3 миллиард доллар расидааст. ба иборати дигар, тавофути миёни содироту воридот 4 баробар аст. дар ҳоле ки дар моҳҳои январ-апрели соли ҷорӣ тоҷикистон бо 102 кишвари дунё додугирифти молӣ анҷом дода, наздики аз 3/1 ҳиссаи ин муомилот бо Русия иҷро шуда ва ин кишвар шарики асосии тиҷоратии тоҷикистон боқӣ мемонад. дар мавқеи дуввум Чин, дар ҷои севум Қазоқистон, дар мавқеи чаҳорум Ӯзбекистон ва ахиран Туркия дар ин феҳраст қарор гирифтааст. ин панҷгона бахши аъзами тиҷорати хориҷии тоҷикистонро ки 75% гуфта мешавад, шакл медиҳад. як коршиноси рус гуфтааст таҳримоти амрико ва аврупо барои ҳукумати тоҷикистон чандон муассир нахоҳад буд. александр князев, коршиноси рус, дар суҳбат бо независимая газета гуфтааст тоҷикистон як кишвари дорои иқтисоди кӯчак аст ки вобастагии он аз таҳримҳои амрико ва ғарб ба таври ҳадди ақаллӣ аст. ба назари ин коршинос ҳукумати тоҷикистон дар дохили кишвар мухолиф надорад ки шароити эҷоди харҷу марҷ аз ин тариқ дар ҷумҳурӣ ба ҳадди 0 баробар аст. зимнан ин коршиноси рус бо ёдоварӣ аз таҷрибаи нерӯҳои созмони паймони аҳдномаи дастаҷамъӣ дар Қазоқистон гуфтааст барои саркӯби терроризм дар тоҷикистон нерӯҳои низомии худи кишвар кофӣ ҳастанд ва дар сурати лозим Душанбе метавонад аз тарафи ин созмони низомии минтақаӣ кӯмак мешавад. дар ҳамин ҳол Александр Князев танҳо Қазоқистонро кишвари осебпазир аз таҳримҳои Иттиҳоди Аврупо ва Амрико донистааст ки бо ин кишварҳо муомилоти тиҷоратии густурда дорад. бояд гуфт пас аз эълони Иттиҳоди Аврупо ва Амрико дар ҷиҳати иқдомоти изофӣ барои пешгирӣ аз даврзаниҳои таҳримҳои ин кишварҳо аз тарафи Русия масъалаи таҳрими кишварҳои Осиёи Марказӣ доғ шудааст. ба хусус русҳо дар ин хусус таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир менамоянд. ахиран Михаил Галузин, муовини вазири умури хориҷии Русия, аз мавзеъгирии кишварҳои Осиёи Марказӣ дар робита ба таҳримоти Ғарбу Амрико алайҳи Кремл изҳори норизоиятӣ ва ин кишварҳоро ба навъи таҳдид ҳам гуфта буд. ӯ гуфта буд кишварҳои Осиёи Марказӣ дар қиболи таҳримҳо алайҳи Русия риск нахоҳанд кард. ба қавли ӯ Москав ба касе дикта намекунад.
ки чӣ масири сиёсии хориҷӣ ва дохилӣ бояд пеш гирифта шавад. Аммо зимнан ӯ афзуд: мо мутмаинем, ки пойтахтҳои Осиёи Марказӣ инро ба хубӣ дарк мекунанд. Тахриби сунъии равобит бо Русия метавонад осеби ҷиддитаре нисбат ба осеби таҳримҳо дошта бошад. Зимнан дар моҳи гузашта сафири Амрико дар Тоҷикистон гуфта буд, Русия талош ба давр задани таҳримоти Амрико ва Ғарб аз тариқи кишварҳои Осиёи Марказиро менамояд, ки дар ин зимн эҳтимоли таҳрими кишварҳои минтақа ба хусус Тоҷикистон низ вуҷуд дорад. Бинобар ин ӯ аз ҳукумати Тоҷикистон ва тоҷирони кишвар даъват кард, то бо феҳрасти таҳримоти Амрико ва Ғарб, ки дар дастраси умум қарор доранд, ошно шаванд ва онҳоро риоя кунанд.